Ассалому алайкум. Ҳама каса чӣ хелен созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хуша. И канали Сауду ТЖ меганаш. 9 ноябр имрӯз бардуи азиз соли 2023. 9 ноябри соли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомону 50 дирҳам. Дар имрӯза видео бардуи азиз мошини Toyota Axio рӯй кардагианд мода, Mercedes зайчик астай, Mercedes сечка астай, дискоҳои рамашкаи фурӯшӣ астай, хонаҳои заминӣ сар мешавад Ноҳияи Муъминобод, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бохтар, Қирғани Пешина ва ду хонаи заминӣ дига астай дар шаҳри Кӯлоб, нархҳои гарини арзонаи. Квартира 140,000 астай дар шаҳри Душанбе. Қызиқи видео ҳамие ки як хонаи заминии 67000 сомониш мега. Як хонаи заминии 67000 сомон. Бардури гарибон шумо метавонед ки як хонаи заминиро 563000 рублда бихарен. бовар ки нархи бепулаи 563000 рубл ту метавонӣ хона бихарӣ. Барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ядона лайкира бижихен касе меҳмонен подписатсия кунен. Мерем акус дӯста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ana babijon, Labay. mashinora didin? Ha, دیدم. Şirketi Baxtiyor Bahromjon در Rossiya. در anamin borhoyi ki Tojikiston meoyan, bozori Sadavat va Lyublino jam meshavad. Borhoyi ki bo dar gird atrof ast, hamma ro'ygon jam'ovari meshavad. Hamин borho ro baroyi Tojikiston ovardan ku az ruyi vazn با insof narxguzori karda meshavad. Bacha. Ana vaqte ki borho omad ba Tojikiston ki dar omad, az hamin Xujandi Bostoni sar karda. تقسیمات سر میشود بعد دوشنبه شهر در اومده دیگر جاها ناحیه‌های گرد اطراف با عموم ناحیه عموما تمام شهر و ناحیه‌های تاجیکستان بارها تقسیم میشود بابی جان از همه اساسش کفالت دارد نه گارانتیا بله هی نویر حکای باباش شما فهمیدید این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید شما زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میومده И просмотрои мо имрӯз пугам миллион мешавад бардуи азиз барои ҳамон мо дар любой чӣ рӯй кардесан, замин рӯй кардесан, хона рӯй кардесан, квартира рӯй кисан ва бардуи азиз асоб бина мошинои арзон рӯй кисан. Барои ҳамон подписатсия кунен иншоалло ки як рӯз на як рӯз ай ҳамин канал мошин, замин, хона, квартира мехаренда дар насибтон боша. Бардуи азиз як бародар як мошини беҳтарин шароӣ кард, гуфт ки рекламаш ка, гуфтам гап нест. Бардуи азиз мошини фурӯшӣ Toyota Axio будай. Ҳамин Toyota-ра беҳтарин айша, мисол беҳтарин шайда. Toyota Axio соли баромадаш 2008 сол ай мега. 2008 сол. Судишвориш бензин, газ дидагӣ нест, моториш 1.5 коробкаш автомат. 3 моҳи дига ҳуҷҷат доштаи 4 та дарош электропакет. Мақсад ҳамин ҳар 4 дараш электропакет. Кнопкара меҷиқи треза поён мешава. Меҷиқиш боло мешава. Монитор, задни камера, мақсад скороса задни мезани қафора мебини. Анам хели бардуи азиз монитор, задни камера дора. Ҳолати балонош мега 80%. Қариб нав будай балонош. Ана соҳибаш мега ки 72000 сомониш бугу. 72000 сомон. касе ки дар Россия пули урусша дар бар экран нависагин бардуи азиз хоҳиш кардан ки кам пули урусша бинавис. Ина бардуи азиз навистам 72000 сомон мега. Агар ягон Opel боша алиша мекуна мега. Opel болои сум мешидай. Маълумотша бардуи азиз дар бар экран нависагим 72000 сомон мегаша. Агар ягон Opel дошта бошем болои сумам битен мешидай. бовар ки беҳтарин айда. агар лайка ҷиқидагӣ набошӣ лайка ба ягон сланси кандагӣ биза телевизорта пастар ки ин мошина гӯш ка. ин мошин беҳтарин мошинае бардуи азиз ранги карабли титаникай бовар куненда. Mercedes зайчикай дараш гарани кишода як мақсад хеле гуфтесам. Mercedes зайчик даранаш гарани кишод соли баромадаш 1996 сол ай. 1996 сол солои навш будай. Сӯзишвориш бензин, газ, газаш евро 4 ай, мотораш 2 ай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бардуи азиз. Пула биёр бите, мошина ҳайка бирак ҷои мерай. 4 та дар электропакет, сиденёш абагрев сидени меган, чум чӣ меганам хеле дора, балонош навай, мақсад запаскашам нав будай. Адрес бардуро шаҳри Бохтар, Қирғани Пешина, нархиш 42000 сомонӣ мега. бовар куненда. ай Opel дасоз ай бешухӣ. Ина номарои телефонаш занг бизанен ҳозир бихаренаш.
ана ки хаста набошен ҳами чақчақҳои мо бефара нашида бошен. мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. бовар кунен чизи хубайда касе ки мошин дора. бардруи азиз, дискоҳои фурӯшӣ рамашкаш меган. дискоҳои фурӯшӣ рамашка навай чоткай дар ҳолати беҳтарин қарор дора. бардруи азиз, размераш 14 мақсад тоқа дискаи холии балонош нест. мисол бо фикр накунед ки балон дора. фақат дискоҳои холии рамашка 14 4 дона ҳамагӣ комплектай. мақсад ягон ҷош кафидагӣ, мақсад каҷала паҷала нестай. ай танаи мошин ҳуй мекуна метата. ами пешш мерай ку ай танаи мошин ҳуй мекуна. мисол дамкрат ҳаме вардора мега ина ма биги бира. нархиш 3100 сомон. дар шаҳри бохтар будай қирғанда 3100 сомон нархи зурайне ки ҳами як гап да ёдум омад. бардруи азиз, як гап да майнаи сарм омад. ҳамуро акм мегум да. буфоратон нафоратон мегум шеринар. ҳами видеоҳои мара на американс тамошо мекуна, на урус тамошо мекуна. бардруи азиз, ҳами видеоҳои мара бародарои ма мисол тамошо мекуна. тоҷико, мисол тоҷико, апашко, модаро. барои чӣ лайка намеҷихен? бардруи азиз, ҳами лайка биҷихен. ҳами бародарое ки чизошона модароӣ кардан буфурӯшан бехат кори хуб мешава. барои ҳамун як дона лайки бепала биҷиқ барои ҳами сухани кардагӣ. касе меҳмон бошӣ подписатсия ки ин канал просмотрош миллион мешавада имрӯз пага. дӯстони азиз, компаниякай бозоралӣ ва компаниякай назараш мо тавсия метем барои гузаштани сарҳад. шумораи Москва ва Московский област ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, ай пеши домтон гирифта ба сарҳади Қазоқистон мебарана миёран. ҳами зангшон мезани ку бардруи азиз, ки ҷои даг мисол удобни боша ай ҳамуҷа мераванд, шуморо мегиранд ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда миёранд. бардруи азиз, мошиношон мошинои беҳтарина. я 3-4 мошини мақсад фасон доранд, мошинои баланди хушрӯ. ана печка дора хинак намехӯри шеринар. нарша гуфта ки 7500 рубл бигӯ. 7500 рубл. бардруи азиз, ай номи канали савдотиҷе гап занен, шумо да бо як чӣ муомила мекунада. инсони хубай. бардруи азиз, бисёр вақт мегӯянд ки хонаи арзон бумон. ина бардруи азиз, як хонаи арзона гап мезанам. бовар ки зурайда пул мешид. ҳозир хида мехаридамаш. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Муминобод. хона бардруи азиз дар ноҳияи Муминобод, кӯчаи Истиқлол, болои бозор да. 7 сотиқ заминай дар хона барак кардагӣ. ана ремонташ миёна гуфтагиай ову свеч мега ҳастай уҷа то 100%. гирди хонара як тарафш маҳкам кардагӣ. пулои урусира ай Россия миёри се тарафи дигаша маҳкам мекунива. хонаи тайёре охида мардак буре. мактаб, бозор, магазин наздик будай. нарша гӯш кунем бардруи азиз. и хеле нарх дар ягон канал намиёвӣ. и хеле нарх фақат дар ами канали савдотиҷеай. 67000 сомон арзон мешава бо. ҳозир занг бизан. касе имсол хона нахарид, метонен ки имсол мошин бихарен ва соли оянда ягон хона мехарен. бардруи азиз, пултон гум намешавада. мошини фурӯшӣ Мерседес сечка. овозо гирифт хеле. мошини фурӯшӣ Мерседес сечка. соли баромадаш 1995 солай. сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 дора. мотораш 1.8 коробкаш механика, ҳуҷҷатош тамом шидагия мега. ана 4 та балони нав зимни задагӣ мега. 4 та балони мисол зимни задагӣ бидай. мошин нахаду заводид мекунӣ, мешини мерай. адрес бардро шаҳри Душанбеда қарор доштай. нархиш 45000 сомон. касе харидор бошем бо арзон мешава. ҳами канали мара дигаро да тавсия битем бардруи азиз. бигӯен ки ҳам хеле канал ҳастай мақсад хона реклама мекуна. бардруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр. бардруи азиз, беҳад квартира ҷош зурай, наршам гарини арзонай. квартира дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр. дом 7 этажа мешава. сохтумонош дар 5 этаж рафтисай. духхонагай бардруи азиз дар 3 этаж қарор дорад. 47 квадратай. ремонташ коробка. ову свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. нархи квартирара гӯш кунен чӣ хел нархи арзонай. нархиш 140000 сомонӣ. беҳтарин нархе, бовар кунен. 140000 сомон мега арзон мешава.
ана шаҳри душанбе 9 километр духонага 3 этаж 140,000 сомон. ҳар ди номерош ватсап дора. касе ки ай шаҳри ваҳдатен лайка наҷахида нарен, илтимос да и хонаи арзона гӯш кунен. И хонаи дешен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ҷамоати деҳоти Немон Розиқ гуфтагиай. ҷамоати деҳоти Немон Розиқ 5 сотиқ заминаи 3 дархона ба калидораш кардагӣ, ҳамом ҳоҷатхонааш тайёра мега, дар наздикии хона молбозор, мошинбозор, мактаб, садиқ, масҷид қариб будай. Нархи хонара 120,000 сомон мега арзон мешава, мошин болои суман битан мешидай. ягон мошин боша болои суман битен мешидай. Бардуи азиз, хона дар шаҳри ваҳдатай. соҳиби хона илтимос кардагия ки фақат харидоро занг бизанен. Бардуи азиз, беҳад нархи хубайда. касе ки қирған ё сарбанден, илтимос мара гӯш кунен. Бардуи азиз, ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, гардиши аэропорт, пеши магазини Саъдӣ. айраи калон мегая 100 метр дарунай. 7 сотиқ замин зиёдтарай гирди ҳавлӣ маҳкам кардагиай, ана овуш гузарондагиай, светаш кучадай. Бардуи азиз, ами сима мепартои аз талба мегириша мақсад светша. овуш ҳастай мега овуш гузарондагиай. ҳуҷҷатҳои мисол ҳавлӣ 100% будай, нарша 250,000 сомон мега арзон мешава, алиша мешава ба квартира дар шаҳри Қурғонтепа. бо мисол маслиҳат дора. ягон квартира дар ами шаҳри Бохтар яне ки қирған боша, метавона ки болои сум бита. нархи ҳавлии фурӯшӣ 250,000 сомон, суми нақд боша арзона мешава. агар ягон кас реклама дошта боша, номерои ма дар якум комментария нигаҳ кунед, номерои ма ҳастай. бадруи азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Даҳана, деҳаи Мирапоқ гуфтагиай. 7 сотиқ замин зиёдтарай, 4 дархона ба калидораш кардагӣ, верантам доштай. бания бардруи азиз ҳам дар дирин дора, ҳам дар берин. таги хона мега 12 метр падвал доштай. ремонти хона миёнай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош сертификат доштай. гирди хона маҳкам кардагӣ, берини хонада ошхона, бания, ҳоҷатхона, ҳезмхона, оғил дора. нархи хонара бардуи азиз 210,000 сомон мега, касе харидор бошем бо арзон мешава. маълумотша дар бар экран нависагим бардуи азиз, занг зада маслиҳат кунед. бардуи азизам, хаста набошед. мегзарем ба 10 миллиони имрӯза. як бародар хонаша бардуи азиз монополни видео кардагиай, мадарои кад гуфт ки рекламаш ки. агар шумо бардуи азиз хонаи фурӯшӣ ё мошини фурӯшӣ дошта бошед, метавонед ки 1 минут ё 2 минут мақсад ранги ҳами бародар сиёмка карда мада партоен. ма барои ҳами подписчикора дар видеои оянда рекламаш мекунам. бардуи азиз, мақсад хона дори, мошин дори, нам хеле видео ки мадарои ки 1 минут ё 2 минут боша, зиёд набоша да, 1 минут ё 2 минут. бардуи азиз, ин хонаи фасони хушрӯи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Чорбоғ, лави раҳи калон дай мега. 5 сотиқ заминаи 3 дархонаи фасони хушрӯ кардагӣ. бардуи азиз, 5 сотиқ замин 3 дархона ба веранташ. мега ки масъалаи ову светш ҳастай, кухни аловхона доштай. бардуи азиз, хеле ки ана соҳиби хона видео кардеша. бардуи азиз, кухни аловхона доштай. мақсад бисёри чизоша хай ки даиҷа навистагӣ нест. бардуи азиз, хай мисол бо занг зада маълумоти бештар аз соҳиби хона мегирен. хона дар шаҳри Кӯлоба чӣ хеле гуфтам, деҳаи Чорбоғ. нархи хонара 270,000 сомонӣ мега. 270,000 сомон, касе харидор бошем бо арзон мешава. пули тоҷикиша, пули урусиша дар бар экран навистагиам, занг зада маслиҳат кунед. шери нари қирғанӣ и навора гӯш ка. дӯстони азиз, мегзарем ба як хонаи фасони арзони беҳтарин ҷо дайда, шаҳри Бохтар. бачаҳои қирған лайкора биҷиқен. бардуи азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, савхози Файзалӣ, якум Адилени, 4,5 сотиқ заминаи 3 дархона ба калидораш кардагӣ, кухни бания дар дарунаш будай. ремонтш бардуи азиз нотамомай, ҳамаи маҳсулотоша харидагиай. бардуи азиз, ҳамаи ҳами чизе мисол дар корай, ҳамаи маҳсулотоша харидагиай.
фақат бардруи азиз як устои соза миёрӣ, мақсад кора давом метиҳӣ. ҳамин 10 ё 20 рӯз пас ҳамин хона тапа тайёр мешава, медрои зиндагӣ мекунӣ. ову свеч мега ҳастай ҷатор 100%, нархеш 220 000 сомон, ай пеш бинан хонара бо савдо мекунем бардруи азиз мега. ва соҳиби хона гуфтагия ки алиша мешава ба квартира дар шаҳри Левакан ё ки шаҳри Бохтар бардруи азиз. квартира дошта бошен ай шаҳри Левакан, не Левакан даку мисол сарбанди пешина, маленки Парижиш меган. ай ҳамиҷа агар квартира дошта бошен ё ай қирған квартира дошта бошен, занг бизанен, ҳами ака алиш мекуна ва нархи хона 220 000 сомон. бовар ки беҳтарин нарх, ай пул мешид ҳози хидам мехаридимаш. хайрам хеле бачаюча гал дар болои бом видеои имрӯза чи тамом. иб навори хонаҳои фурӯшии имрӯза хай бардруи азиз хеле бо мисол чақчақ кардем, ози чақчақ накуни, як хел мисол серьёзни гап зани, ба як хел бародар мега ки и мақсад штоманша кишта бошем хел серьёзни ай. барои он бардруи азиз кам-кам қатитон шухӣ карда гап мезанам, мисол ҳамин камтар чақчақ мекунам ки як хел бародару дар Россиян, мақсад ҳамин навори моро тамошо кунанд, роҳат кунанд. охи бардруи азиз аз куҷое ки мақсад хонаҳои заминӣ, мошинои фурӯшӣ, дискаи фурӯшӣ, мақсад дискаҳои рамашка буд, чӣ буд, хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон, квартираи арзони 140 000 буд ку душанбе даан аму аз куҷое ки мақсад чизе рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нарх навоша гуфтам, фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд бардруи азиз. хай фаҳмидена масъалаи лайка чӣ хеле биден. хай шумо бародарем бардруи азиз, апашко модару хоҳаро. барои дастгирӣ кардани мо фақат шумо чӣ кор бояд кунен? барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор як дона лайки бепала биҷиқен, дар комментария просто ягон чӣ бинависен, я 3-4 комментария фасон бинависен, тамом. ва аз куҷое ки хона замин квартира дар кори бардруи азиз, комментария бинависен, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. агар ягон кас реклама замин хона квартира дошта бошен, мисол мошин дошта бошен, ин ҳамин номерои май, мақсад конкретни реклама кун бошен, номерои мада дар WhatsApp шурӯъ кунен суратоша, бигӯен ки ака реклама ку. бардруи азиз дига гапам надорам, то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша, дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва видеоя додарака мемонам, агар шароитотон боша ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунен. дӯстони азиз, додараки дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая, аз 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро, почаш аввал сирх шидай, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. дига илоҷиш наштида, дидан ки мисол почаш сиёҳ шидай, почаш ай зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтагия барои доруош мисол бо барои ҳамин додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ, ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.